то соли 2021 дар доираи омодагӣ ба истиқболи сазовори 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳудуди ноҳияи Рӯдакӣ сохтмони як қатор иншооти марбут ба соҳаи маориф ва тандурустӣ аз ҷумла марказҳои хизматрасонӣ ба нақша гирифта шудааст. дар деҳаи қулпистаи ҷамоати деҳоти қиблаии ноҳияи мазкур аз ҷониби соҳибкори маҳаллии Маҳкамҷон Муминзода дар масоҳати 300 метри мукааб маркази савдо ки дар он мағозаи хӯрокворӣ ва мағозаи либоса ҷойгир шудааст мавриди истифода қарор гирифт. ба гуфтаи бошандагони ин маҳалла қаблан чунин маркази савдо дар ин гӯшаи ҷамоат вуҷуд надошт ва акнун бо иқдоми амалӣ намудаи ин соҳибкори кордону ботаҷриба мушкилии чанде аз сокинони деҳаи мазкур бартараф гардид, чун дар ин нуқтаи савдо тамоми намуди анвои хӯрока инчунин либоса барои тамоми сину сол фароҳам оварда шудааст. дар асоси нақша чорабиниҳо бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлати ҷумҳурии Тоҷикистон ва эълон гардидани солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ дар ҳудуди ҷамоат 15 иншоотҳои ҷашнӣ ба қайд гирифта шудааст ки то ба имрӯз зиёда аз 10 иншоотҳои ҷашнӣ мавриди истифода қарор дода шудааст ва боқимондаи иншоотҳо дар марҳилаи ободкорию созандагӣ қарор доранд. завқ доштан ба ободониву созандагӣ дар хонаву ҷои маҳаллизист ин яке аз нишонаҳои иродаи қавӣ ва дӯст доштани он ба ватану меҳан дониста мешавад. масалан ҳангоми боздиди гурӯҳи эҷодӣ аз ин гӯшаи диёр аён гашт ки худи соҳибкор Маҳкамҷон Муминзода сиёсати пешгирифтаи давлат ва ҳукумати кишвару оиди корҳои ободониву созандагии диёр ва ҷои маҳаллизист сармашқи кори худ қарор дода дар рӯ ба рӯи маркази савдои худ бо ороишҳои хеле зебо аз қабили муқаддасоти миллӣ президент қаҳрамони Тоҷикистон ва афрохтани парчами миллиро корнамоӣ намудааст ки ин дар созандагию ободонии деҳа боз ҳам зебогизам намудааст. имрӯз дар сиёсати хиратмандонаи ҷаноби олӣ ва сулҳу тинҷӣ амонӣ мо соҳибкоро имконият дорем ки озодона ба соҳибкорӣ машғул шавем ва метавонем ки саҳми арзандаи худро барои ободонии диёр, ободонии маҳал ва ободонии кишвар гузорем. аз он ҷумла ман ҳам тасмим гирифтам ки як саҳми кӯчаки худро барои ободонии деҳаи худ, диёри худ ва ҷумҳурии худ гузорем. масъулини ҷамоати деҳоти қиблаии ноҳияи Рӯдакӣ низ азм доранд то ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон боз чанд иншооти ҷашнӣ мавриди истифода қарор диҳанд.